10 март дар рӯзи 8-уми рақобатҳои чемпионати Осиё оид ба бокс миёни наврасону ҷавонон варзишгари тоҷик Анушервон Фозилов ҳунарнамоиро дар марҳилаи ниманиҳоӣ идома дод. Дар ин марҳила ҳарифи варзишгари мо намояндаи Қирғизистон Камилов Зафарбек буд. Дар нерӯсанҷии мазкур Анушервон Фозилов аз худ маҳорати баланд нишон дода, бо қарори якдилонаи доварон бо ҳисоби 5-0 бар ҳарифи худ зафар ёфт ва ба финали чемпионати Осиё баромад. Ҳамзамон дар марҳилаи ниманиҳоии чемпионати Осиё варзишгарони дигари тоҷик Руслан Ғафуров дар вазни 57 кг ва Рустамҷон Ашуров дар вазни 60 кг ҳунарнамоӣ мекунанд, ки аз натиҷаи онҳо дар нашрҳои баъдӣ иттилоъ медиҳем. ҳамзамон варзишгарони дигари тоҷик Руслан Ғафуров дар вазни 57 кг ва Рустамҷон Ашуров дар вазни 60 кг дар даври ниманиҳоӣ ҳунарнамоӣ карда аз ҳарифони худ ноком шуданд ва медали биринҷӣ ба даст оварданд. 11 март ҳамзамон рақобатҳои нимфинал миёни ҷавонон доир мешавад. мушзани тоҷик Абдураҳими Ёқубов дар вазни 60 кг дар чемпионати Осиё оид ба бокс миёни наврасону ҷавонон дар марҳилаи ниманиҳоӣ бо Суҳроб Аминови узбек ба ринг мебарояд. Юсуф Фозилов бошад дар вазни 71 кг бо намояндаи Қазоқистон Егор Егоров рӯбарӯ мешавад. Нурланбек Эрматов бошад барои ба финал баромадан бо варзишгари Узбекистон Раҳматулло Бойматов сабқат мекунад. Дар вазни 86 кг Тоҷикистонро Акмалҷон Абдувалиев намояндагӣ мекунад, ки дар марҳилаи ниманиҳоӣ бо Ҷамолиддин Козокови узбек даст ба гиребон мешавад. ҷараёни сабқатҳоро телевизиони варзиш намоиш медиҳад. Аз натиҷаи ҳунарнамоии варзишгарон дар нашрҳои баъдӣ иттилоъ медиҳем.